ما با таксистам то кондуктори зихит ما میتونم با обратно خدمت восстановить کنم но ما میدونیم какой ценой بگه که جنون بغضم پلیسای شونا فرموندن همیشه دونه که استوپم والا دسه خوزی داره کی قطعی اون خیلی خون در شکی باطل کنی یکی نیست شخه گده گبزنی هم بوس مدام خونه سه برای هم خما میتونم قطعه باطل کنم اگر ارگانیزات کنم برای برآوردن موی سر قبض کردن ریش خود یا اینکه شما سفیدچای پوستی بدن دارید یا اینکه دیگر بیماری پوستی بدن دارید یا اینکه شما خراب هستید و میخواهید فربه شوید یا اینکه شما فربه هستید و میخواهید خراب شوید یا اینکه قد شما پس است و میخواهید قد خود را بلند کنید یا اینکه دیگر بیماری ها دارید پس همه این مشکل ها راه حل خود را یافتن با محصولات های صاف سودا دستافکا در شهر مسکو و سنت پترزبورگ مدت 24 ساعت برای دیگر دولت ها باشد دستافکا 3 روز می باشد از نام کانال ما گپ زنید با شما تخفیف کرده می شود. салом алейкум тамошобинони гиромӣ барномаи суҳбате ва имрӯз меҳмони мо lonely except lonely хушомадӣ брат хеле ки медонем ту бояд клипи арбалета рӯзи 30 мебаровардӣ ва амира хостам пурсам ки барои чӣ набаровад бо сабабҳои техникӣ короче яде ҷош мондаги буд на инстаграму надписош набуд короче авая бояд мезада ки аммо кайстаф проблема штаги буд рафтага у корважмия чемай ҳам дар хидмамам хеле ки у важне клип боли важне нест значит клип мебарояд отплатить не клипи ленда дидӣ кадрае ку тамҷо будӣ ё ки дидагӣ чӣ холни дидагӣ мешавад чӣ оценка метавонам хеле клип баътрафтара мешавад мумкин об шаваю айма ошиқӣ мешавад хеле хушрӯй бада ҳамурам ошиқӣ нест ошиқи ҷангие ма бисёр ошиқиҳои висёле мехонам ку типа ту патсани даврои қадим хирсандӣ дорӣ ошиқи қадим тари нашод чӣ пурсиданим ки батл вообще план дорӣ надорӣ дорум агар ягон организатори соз боша мисол чӣ хеле талаботу калон намайда чтобы организаторам ки бинан чӣ хеле хеле нормально як мо ранги дигаро 50,000 100,000 чақчақ намекунем депутата бисёр ойлик мегиранд ӯзи реперо худат медонӣ ку каналта ба чӣ мақсад сохтӣ ба мақсади даромад чӣ мегӯянд даромади иловагӣ зиёдӣ ҳеҷ кадатара намекунад нашуд канал сохтани Lil West, Carleon бо ки аста озияш бачакотам декасаён бо канал дора чӣ гуфтани и правилняй шнапс дора секас чӣ гуфтани правилняй ё ки муттаҳидитона нест мекунад ҳами чизи хуб пеша меояда барои чӣ ки ҳар кас дар канали худаш мекунад чизои савнескаша ина дар канали ма ягон чи дар кор шава ай тарафи Carleon ай тарафи шнапс ай тарафи Lil West ҳам хоҳе фарҳод чун мегӯям дар канали ма иштирок мекунад ама дар канали ӯам хеле ҳамкори и хеле хуба чем ая ина чи хеле хезе биз будем канал буд опиши буда ба хай ҳам хеле нашуд чи дар каналат видеообращение мешава вообще фақат трек не мумкин мешава видеообращение фақат трек уҷа бо барнома мешава олма як гала бо план звездора барномаи тоғзанак фарҳод накардаги ма тоғзанак ма мекунам давай я мумкин я 10 випуск бошад хеле да ҳаст барои мошина навкадин мошини навкади табрик брат тонировкаша ченди суми худаш кардӣ ё ки қимата соли 2012 чанда гирифтӣ не ҳаму тонировка ма харидаги будам и ҳам ранги ҳаму ина маркаҳои согмехӯрад не 2012 5000 агар пешоша кунӣ ай ма қафоша сета 2800 3800 фикрм сетаам хеле мошина ай чӣ харидӣ ай ютуб ай репери ай репери ма гуфтум ку ма ягон я тикано набурдам хонам оле аки мақсад бурдан не
Акма дополнительный заработок дорит. Немадорум заработок. Акма барам хали бисо ҳар каса пас зада устун кора мекунад, да? Чхел ки да видео гуфти ки агар ты видео ответ хати мехости, бози просмотрот миллион будан. И маънои чӣ дора, яъни бисёри реперра медони гап чапшуна. Метонистум ки наишав хезм уэрина. Мана ҷангиш метарсим, на ягон чиз буд темболи. Мехезм ира қурад мекардам, ура қурад мекардам, ва я қурад мекардам, ба халқ шум медид. Ози акма медонам ки мумкин 10% мара шум бинану, 90% хали нормальный пацан принимат мекардаган. Ман наметонам да, ки мардак бояд намтхаб шава кард. Нашод Рейкл чи гуфтани Рейкл я барномаш хачи суҳбат кардем. Ман гуфтам ки Lonely Mega ҳам синфтам. Гуфт ки охмад дают надурм синф боша, ман ҳамаям синфҳо мешиносам. Эва дина овқот хӯрда боша, фага пурсиша мегӯям намедонам чӣ хуб. Неки и гапшам гуфт ки ман неки не хондагиам. Ман барои чӣ то синфи ҳафтима да 37 хондагиам. Бо дашта ба зарафшон 16 хондагиам. Қади кадом реперо ту рафту омад кардагӣ да ҳами карьераи репери ту пешаи реперит? Пешаи репери? Пешаи реперит. Я репер бахтиву мистер Шавик раҳмати гузаштаги ака бахтиву даша битори хондаги. Ҳавай устод май бигем мешава. Бахти? О, вай мара запис кардаги. Ай хеле бугӯи реп текст пекс нанавистаги ягон чи. Чин устодае ки мара якм трек ма ҳавай запис кардаги. Ба ма бисо қати ҳавай дар студия будам. Хеле ҳамсоя буд, рафту омад бисо доштем. Та группа Тристаун будӣ? Ҳо, Тристауни пешинада будам. Пешина состав? Пешинаш FB буд. Ҳамун Тристаун FB ҳардаш як буд. Ай Тристауни навда ма просто чхеле ки чхеле бугум нами там беки да пешинаш буд ё да озираш? Не, озираш да. Я одаме ки камтар духтора метавонад талпара биёрад, ранги чхеле барон рафта хезера полни хеле муаррифӣ кард. Ку ма ҳам хеле ма трекома Тристаун менависум ки мара ҳамчун Тристаун донам ба лидер буди. Короче, лидер набудам, хеле роли лидериро боз мекардӣ. Дигар наи бачаҳорам ба гӯш бикунад Тристаун, айрӯи ма бигем да, хеле акма гугарини набудам, просто ҳамта мемондам. Атак ма да FB будам, FB. Аввалам Тристауни ҳед пешина буд. Но вақте ки бахти доштад, якм реп буд, чӣ реп буд? Андеграунд буд. Ошиқӣ набуд? Не. Ягон бор хеле ошиқи бигард бихиримта? Не, хондагиам. Бигард бихиримта не. Баргард? Ҳам чахчах кадаги. Баргард хонда гуфтаги ягон дошта? Чун? Намедонам, да ёдам нест трекҳои усинам. Ман фаҳмонда будам ки ма ҳамин мусиқиям ки маъқул нашидам, ҳамин жанрда, жанри ҳозир гуфта будам ки дар барнома ки ғеҷакҳои туркӣ карти мехонам, ма дар маъқулия ки нашида. Аввал маъқул буд? Ҳамин чӣ хела ҳамин ба гузашти вақт уже як мефоради хеле либос пӯшӣ, бо хеле либос пӯшӣ, хеле либос пӯшӣ. ҳозир нама аввал бо ошиқиҳои хеле серьёзни бебида мехондум, ҳозир уже музика кардистам уста. Ҳам тариқ хайр замона чиза талаб кунам хеле мекунам. Легендаҳои реп кияма гуфти? Барон дар назари ман якм. И кумир. Ту дар як комментариш назаги ки кумир ва кумирчаам. Бача ша гуфтагим хча. Вақте ки барон ҳамин чиза фаҳмид, ягон чи нагуфт ки гап надорум ки просто умедона. Навиш гуфт хеле атрет мудод ку дилакати хеле атрет мудод ва бо вай медонам барои ки ман 2016 хеле ма хеле видео лайв мекардам, роиш мекардам да инстаграмаш ки медидак тамошо мекард местайтари ман трекоша мехондам да мумкин ахе трекоша ма азиёд медонам худаш намедонам. ҳурмат ба бачаҳои хезе кай пайдо шуда ту? Именно чӣ шона диди ки ту ин қадар ҳурматшон кардӣ ва қафошон тайёри любой битона бишканӣ? Ма пеш ҳамон хел ма 2000 ман якм барона гӯш кардагим 2012 буд. Ам хеле ан вақт эҳтиромо сар кардӣ? Ма барона фақат гӯш мекардам, атак дигароша гӯш намекардам. Ба яки лон микси наво андеграунд шунако клаун экзе баробар бакардам. Уна буромад ба дигароша дидам. Атак бисо ам барона фақат гӯш мекардам. Кумирам ава ами репи тоҷик, кумирам ава як репи русия ма гӯш намекардам бисо шада. Хеле гӯш мекардам яхе скрипа гӯш мекардам. Ба уста ба Карлеон яки гӯш кардам. Райдера батл шагдаги будам.
Карлеон بعد دیدم دیوم کومیری کی بگیم کارلئون گوش کردم ریال باتل تماشا کردم با ترکی نام دیسلات زدگی نشد کیای حوزی نمره یک در رپ توجیک بارون مثال حوزی ترا بگیم که سال 2020 تمام شده سه رپری سال با ورسیتی کیای بارون کارلئون یک است بارون کارلئون نه بیشتر اگه بارون میگیم باشه چی وجود وای خلق مدونه اتاق نه موپاری کی کارلئون خونده او گوشی استرادا را داشت جمعه داده همین گپ دا مخلصای شون نوروزیان و همین را میشه فهمونده که وایو ایجاد باید خفه نشوانه پروستا سیتواسیا را ای общий طرف بینن همین را میتونی اگه خیلی ابیسنیت کرده نه باش که مخلصه وای اگه چی ابیسنیت کردن نمیشه اینا تساوی ایلن آباس نواد کرده گه شونا میگه او شون میگه نه حقا نکی تمرگی ایلن هرچی بگم دیگه اگه چی گفتن نستم نوی با میننی ما لیشنا با میننی بیشتر بوده مویاکی و بارون حرکت کرده اگه کی رپ تو بجورا بوده گه حوزی در نفرما دنگی جای با مینستریم بارون هم بیشتر میگن ای پشتی عبدالرزاق خیست و تو ای درون دیدگی اتتاک بارون خیلی نرمال ساستانی دبد با عبدالرزاق یا وای Что-то раф, короче, сабаб мешава, Абдурозиқ сабабиш барон буд ки соҳиби сумши, соҳиби вайшид як каси шинохшах номуш хестак, иш иша кард. В общем, ҷаб барбария. 50 ба 50 ҳар дишта бигем. Эдвард Билла диди тоҷикоро ҳарчи гуфт ва бахшиш пурсид. Ман хиёл мекунам ва кадом бародарои худмон ки дар Москва значит власти ништяк доштанд ки маҷбур шуданд вай худаш осознават кард не вай ами хмунам яхе вақт дар ягон ҷое хеле инами фавика бигем да калимаи урусия безеб мега ку паприкол мега ака ҳаста дар ҳама ҷо ки хеле ранги қирғизой меган ранги вай меган хеле шӯхӣ кати меган ку ҳам тоҷико ба тоҷико ҳаваам паприколо гуфтагия хеле ака серьёз принимат накардагия ки о тоҷико иминам хеле просто дар ҳамин омад гап ханда кати гуфтагия ханда бо гуфтагия барои ҳамқа вақт тоҷико серьёз қабул кардан чӣ кардан резка видео исту ва вай гирем так гуфт ку ҳамтари так ба зурӣ бигирем ҳамин хайҳо ҳастай одамои зур буда болои зурай ҳау Эдвард Билла созай сағира не ман хиёл мекардам ки вай намекуна ин кора но байн 10 соат гузашт чанд соат гузашт ва вай гирифт видеообращение кард бахшиш пурсид ман гуфтам значит я бачаҳои худмон доранд ҳамун чизо худаш осознават кард ҳам худаш добри хеле добри балки ки хеле ёрдам мета номрак зарура бо мижора мебарад саршона пас мекунад ай хеле одам уже маълум ай ки ӯ бахшиш пурсида зафалло намедонад бахшиш пурсида вақте ки ай хатои майда карда ҳеҷ куна карда бишна ман ҳеҷ чиз надорум ман дидам видеоша ман ханда гуфтага ку хаймора мегирем гуфтора мега калалардои беақл мегем ку нашуд ҳозир ситуатсие ки дар батл рафтесай мисол санат батли шон райдера алов заду бо ралик барои батл рафтану қадар азобу кашиду мошинишон чапашид ҳамҷа чӣ гуфтани стоита ҳамин чизою не барои батл қадар азоб кашидан барои хаёт худаш риск кард барои суншида бояд хеле риски бад ҳам накунида не просто ба фикрам ралик мехост ки доказат кунад ки вай гуфт мекунам хайҳо вагана ин ҳамин рафта не ки хуб шида як ҷиҳат ки рафт бо агар намерафт ку бо наусинат бо ягон темаи исрусу мекушод атак бигирем ҳамин рай делбек ноаён дар ҳамин чизеш аки хай вай мега ки чи минуша авторски карда авторски не зада короче жалоб омада кстати нашуди бахшиш нашуди гуфтанем ки пирсеи ҳамн битора кардагиай ман май пирсеи 8 бит харидам 4таш жалобам омад яъне ҳам пирсеи семплои ҳамво хучона истифода бурдагиай за это мумкин нест ку хеле иҷа айби битмейкер иҷа айби райдерам нест короче битмейкер да я видео дига бикуне айби ава
амешид ки бибрам я ҷоша бибрам аделам алиш кадиан ба фикрам барои ки бит алиш кадиан баду мешавора да тош наважид мекиш о мешида ҳамуро мешида ки бикиниам тари ҳамин сабаби байни муноқиша байни бугу байни Сенат райдер ба гуфти ти чия чи ба Сенат яке райдера реска хатида чи ба намедонам яки райдера хатида та шон гнагор буд ки шон нахонда гем шон фристайл кард на ки шонам любойч мегам на дина видео кадагай не райдера чи адани шон дохтагай чия да уҷа ясклета мега ой шона чиликша медузани брура в общем не хели боя видео дигаш да эмбира гуфт ки агар ки устоди ма шон мебуд қавша мекандм намедонам вақтдор ка ман видеои аввал кам тамошо мекунам ҳамн қашақ фаҳмидем ки райдер шона мега шумо ҳамчун рақосае ки ман сум додам дар байни рақс карда карочам хали пема мекунам сиванам баъд я видео кардам я чи аписани наист ки ҳамин кор нодуруст аст тагина мо батлерем агар баъд динами гапат мо наметонем қатта ҳамкорӣ бикунем агар ту мора биёи сум прилагат бикунӣ ки батл бика мо сумут метем ман уҷо медонам ки ту ҳам хали мнение дорӣ ки як типа мо рақосаем ту сумати мо дар ҷа рақс карда реп мехонем ина кориш нодуруст аст гап зад ӯ я репера гуфтаг яъне ки репера гуфтаг ку значит морам репере алтаги кор нодуруст аст ҳамин гап нодуруст аст вообще бо адам мегуфтаг ҳамин гапа алтаги ман коршо надорум не ки райдерам ҷа бегуноҳ бигем бай батлша кард хонд раундуша ҳама чия чун ба райдера чи ба дар я хушкалак ман ҳам намедонам райдер ҳозир чӣ план дора холовски якта обращение кардае ки мо рӯзои наздик эсенгера мекафонем вай чӣ маъно дорад трекои русӣ бисёр чӣ кардаста рӯзи қати холовски ӯ суроиш мекунад фаҳмо ту я вақто даёд дорӣ эмибира вызов дода будӣ мисол эмби ралик батл кунам баъдшон агар ки гапиё батл кунем мекунӣ ганарар бутан мекунем қати Сенат агар ташкил кунем Сенат ташкил накунам ма Сенат кати намекунем барои чӣ просто барам президент барои ки ҳозир гашта батлои хелира фақат зури Сенат мераса охи навай агар нав хали видео бикунам бахш бисаги ма онҷа хато карда гуфтам ки шумо батлеро да ма сум додам да байни рақс карда ҳо мекунем атаги хали бе видео обращение вай ма намекунем ҳавай организат бикунам агар дигар кас бикунад любой хима тайёр значит ира метавона рекомендовать кунем элонда ки батли хуб мешава ба шарте ки эмби биёяд эмби ба фикр меояд ки чӣ не ки ман мегӯям ягон душманӣ надорам дар эмби ягон чи просто ҳамон вақт чӣ ба визиш будода будӣ ҳамон вақт бисёр нахид шидаги ба дар пеши қошиқи ҳама бароям яки сарам то худ шикандам да ҳозир дар реп ки қатъи хеле хуни дардушае ки батл кунӣ ёки нест шахер гадӣ хайша маъноша медонем барои чия дига нест ягон каси дига не ҳаста бисёр кияе ҳамин одамое ки серьёзна чӣ мекунанд ҳамин гапзаниам бос мадам хул неста бароям хама метавонам қатъи батл кунам агар организат кунам значит хати бос агар организовать кунем мешавад ҳамон одам давай ягон гап надорум аки хеле ки я барнома шама дидум мега мо да симпо тайёр дидем бо да лонлиш тайёр бинем мега лонлиш да бо тайёр бинем не тари гап ата ма медонам ки авай да симпо ягон чи тайёрӣ надидаги ҳами хеле тайёр чӣ бо батли вай симпо нашид барои ки вай ганарар тараф кардаиста бо ганарар ки ман намегирам оқа ганарар фаҳмо ситуатсие ки ҳозир Степа агар биёя у батл куна ранги пешина результат метавона дода донам ки Степа маладеса Степа вай батлера вай реально ма ҳамичи ҳақиқатам мегӯям да ки ма вай гӯш мекунам батлоша тамошо мекунам реально сағира батлера вай батл мекунад тайёрӣ кати ба ман биёяда батл любой ягон батл шида вақте на хато кадаги хали влажа накадаги рост чётка ҳама чёткия ҳамин батл последний хати райдер буд просто чун недооценид кард ё ба ҳамади ғарибо шид ё ба ҳамади гостии шид ба фикрам гуфтам ма мегзарам меравам хки хайр райдер абаснават чи карда да ҳар як гапш ответ буд я ҳама медонад ки ҳамин чётка шаш пагон пеш буд факт кати задагиш
хати да барномаи да канали 50 барномаи бегида савол мета бегиҷон ки наврӯз ё навик ту мегӯи наврӯз яъне рафтомад хади наврӯз созае не соз акиам салом алейкум ма барои чи наврӯз гуфтам барои чи ки навик у одаме ҳастае ки ӯ просто хай мехоҳад су мехоҳад репера короче бояд як кор бикунад ки ҳам дар намрада дар ютуб боша фақат да чашми ҳама битова наврӯз ӯ вақти маърака медунад ва наврӯз аз ҷое ки инсони хуб ба ӯ маънома гуфтам так ман қатъиан нарафтам ма дорам ягон чи ягон ҷо бинам пешаи ҳамин гапи чап мешинохтӣ рафтомад дошти не ман фақат қатъиан салом алейк кардагим тариб ягон бадбинӣ надорӣ нисбатш аки бадбинӣ ма чиш бугум дига ман дигар корш надорам да я барнома даёд доред ки асас суҳбат карда будем ки дар онҷа қайд карда будем ки агар ки наврӯз навик мисли батли 6-1 накна вай мирғ мешавад не ки вай доказат кард ки вай мирғ нест батла кард ну барои ҳамон хамӯз аста чӣ кардем ки кина яъне статус надорад хеле фақат аму як 6-1 зан накардагиш ам хеле статус дорад тамом озуи хеле статус надорад не ки ӯ омад якм раундчан нахо ҳамин бояд абатл ку саперника якм муваҷҷат бикунӣ саперника бо ҳамбур омадӣ якм раунд нахондани уважат накардани шумо уважат накардани поли обши батл ҳамин творчествада қадар одам омадагӣ бо ҳамин мухлисо наглам гуфтасая ки ман шумо кор бикунам ман тари короче сум кор бикунам шумо қаб бихонед ҳамин мухлис агар ма лишна баронам хали бикунад ман мухлиси баронам хали бикунам ман мегум биза бира иҷа мегум дим раун шавла гӯш накарда мезанам мерам дига мухлисиш намекунам лишна ма намекунам так бояд ташкил карди нигоҳ кунам бой ташкил мекунӣ меги якм раун тимза дим раун ба ма мезанам хамести яъне ин гапи ту маъноиро дорад ки просто савол од мухлисое ки шон батл баромад фристайл кард навик якм раунд нахонд ва ӯ мухлиси ашадиян ё ки мухлес фанатика натури ҳамин палбон менависанд ки вай мекард агар ку вай мекард хайр ман гуфтам ки вай мухлисои шона фармондан ҳамеша вақт хати ҷурам гап задистам вай мухлис якам хеза ҷураш мухлиси шона вай мега рай дерзураж ҷурай ма мега вай мега шон мешканашад дастам хали як ингор ки майкаш бигидега нависага бахам мекум дам майкаш чи нависага мега бигидега мегум ки гуфт ага мега шон агар рай дер холага тема даж али савед ки рай дер холага мега шон гуфт ага бигидега нашот навика сиван ҳамин сиван стоит буд батл карданаш ман хел мекунам вай крутое вай бояд сиван музикант талант ӯ метавонад ки уже остоста статус хуина карлеону барон чениам бо метавонад бишава барону карлеону ина хеле бираванда боло бираванд метавонад вай лекин батл давай намега дига лишна ма да барои рожа мумкин батл пеш нагзашти ки хаем ма гуфта будам мисля ки чома ки нам гуфта ганара ривая батл нак чома ки ки хай ки вай кори вай тайёри хуб дидеса хи хатият аки хай дора ҳоли ани халиди удар нашавада карьераш короче ҳоли ани хасен батл ами ман намедонам не ки ҳо яде тайёри шадагиам не батл ани хас мешавад намешавад ай ӯ тараф ҳоли бояд чи ответи бояд биёяд ай сиван ҳамура ба фикрам ҷида дора бо ну мумкин бишавад организатор навик хичаю ки ягон каси дига намедонам вай ҳама чи хичай композиториш хичай ҳама чи дирижёр боич камерачишам хичай не ки навик баъди 6-1 карданшу қадар хайп дабуд ва хайпуш нест шид ва ина ҳозир бо видео кард ки ман метавонам бо обратна хидмат восстановить кунам но мо медонем какой ценой бига ки ҷоном бигъизам ҷоном гуфт ку ман ди хайп метавонӣ буги ҷоном бигъизам тамом хайп барои чӣ навик
се батли муҳим ша, яъне қати ленда 12 монда буд, қати шашбаяка 12 монда, қати севана 12 монда. Сабаб дар чи ай? Шанхи ча гирифтеса. Шашбаякам визив дод. Не ки хели ягон даже идея надорем ки мақсадаш чи ай? Хели мехоҳад намёк биташонда ё ки шагои шон қати рафтеста ё ки идеал шона юра. Ами хамелёна мақсадша намедонем чи цвет мешада реска. Нами рафтеста даран, бибин данг дигаши. А так ма вай намедонем дар дилаш чи ай? Чи мехоҳад? Хай бади ҳамун батл дига ман на дидамш на ягон кор журум на ягон чи ҳамун батл ма рафтаниам набудам гуфтагӣ будам ку дар видеом ки ман батл рафтам бояд хай уҷа ба хотири бародаром ба хотири ваён ки бира Хонда бигин? ба ман хонданиам набудам вақти мара таксист буд мара сахт аст баъдаш ки ман меҳнати ҳалол мекунам ту вақти хайб мекунӣ мардума фреб карда чим чи гуфта таксисти ягон чи нест ана барои ҳамон ма бо таксистим ту кондуктори хит ки мошини майт кондуктори не хеле кондуктори кардагӣ ман вақти мошин доштам ки шон миштар мекард мошина груба бигирем да ягон ҷои западлош нест моички таксисти кондуктори полшӯӣ даже ягон чи поли ки ҳам мешӯи офиса сум метам ман кор кардагием дар Москва офиса мешӯдам аслан ҳозир худут намояндаи ҳисори дареб ҳисор мо намояндаи ҳисори яъне дареб ҳисорро чӣ ба муаррифӣ наметавонӣ ана барои ӯ ки охаҳама ҳамин май региону ман нейтрали ма дар любой ҷо мегӯм ма центрам шаҳрам ма местниям любой ҷо мерам ҳамҷа гих ма мегирам клуб мерам ма клубиям ҳисор мерам ма ҳисориям просто хостам пурсам ки барои чӣ намегим хит кардам философията ҳамин қадр савол доштум брат раҳмат барои иштирок кардан ва чизе гуфтани марҳамат тамошобинода канали XZ Lonely дар боло ҳастай бидроем подписатсия кунем ва охирда куллачада мондагиай клипи арбалета ждат кунем бачако клипи арбалет бояд ала клипои дига уже съёмка шудесан ё ки план дорам трекоша тайёр кардагим бояд запис мекунам вақт надорам да запис мекунам ба хусуса клип кардан мегирам ами се треки бомбаи дига дорам баъди арбалет иншолло зуд мешавад мумкин дар сол мара дар пеш баром бидем иншолло брат саломат бошем бача